Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автулайв ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, дар ин аввор якчанд мошинҳои беҳтарин аз мошинбозори Душанбе омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед ва фикротон оиди нарх навои мошинҳо дар комментария бинависонед. Нисбат ба моҳи ноябр мошинҳо арзонтар буд ё ин ки айни ҳол дар моҳи декабр нарх наво қимат аст ё ин ки арзон аст? Албатта фикротон дар комментария бинависонед. ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам бародаро ки дар навор яктаи лайка бигзорен. нафароне ки бори аввал дар канали мо ҳастанд дар канал обуна шавен. саломат бошен. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Range Rover бародаро, хубинакта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2014 сола объеми 4.8 цилиндра, 4 та балон нав, сасияни хубаш свеча тамошо кунед. касоде ки мақбул мешаванд номраи акара меонам занг зане қайтон муомилаи хубам мекуна. боз як салонша мегирам тамошо кунед. барои электропакета обогрев дорам, мультирул ам ҳаст, автомат тамоми навотош кор мекунад, печка констант старт-стоп ҳам дора. чухолу ҳамаш наван. боз ягай қафо ҳам мегирамаш тамошо кунед. ҳамаи навотош ҳаст. бензини хӯлия? дизела? дизела 8 литр мехӯрад. балону ҳамаш наван. боз ягай пешам мегирам. инҷа танировкашам яксулай. сасани хуби хубшай бародаро. ҳай бо хутуна мебинем облачам. ака нафша чанд гуфтӣ? 35,000 доллар. 400,000 сомон бо муомилаам дора. ҳам номро тамегӯ ака. 904 42 42 76 46. хуб ман номрои акара мемонам занг занен касода ки ренҷ дар кора. сасяни хуб шай бародаро. ҳай бо хутуна мебинем дар камера улачам. гирифтам шакай пешам. боз ягай пешам бо мегирамаш. 400,000 мегирам. Kia Optima бародаро, хубинакта Автолайф. Kia Optima бародаро, хубинакта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2015 сол объеми диққати бензини хӯлия. касоде ки мақбул мешаванд номрои акара мемонам занг занед қайтон муомилаи хуба мекунад. 4 та балоншам навай америкаш. оз як салонша мегирам тамошо кунед. коробкаш автоматтай мултирул дора. ҳамаи навотош кор мекунад, печка консонин ҳаст. боз як чухолуи қафуша мегирам тамошо кунед. дарои электропакетан ҳамаи навотош ҳаст. боз як қафо бигирамаш. кӯҷни салон ай чухолуш нав. тари уҷа тайровкашам ҳаст. ҳамаш ясула. табалон нав, бензини хӯли ҳолати хуби хубаш. ба нақша чанд гуфтӣ рака? 115,000 бойтарин муомила дорам. ҳам номро тамегӯ ака. 910 50 00. хуб ман номрои акара мемонам. ай тараф тамошо кунед.
Свеча, свети аҷоиб ай. Свети сос шавин да. Мушам навай. Ҳамон навтуш қатияюҷа тонировка. Ҳамон навтуш печка кондиционер. Бензини хулли газ зад ягин нест. Ютар Camry бародаро, Camry 2 хубинакта ҳолати хубиш тамошо кунед. Касои ки мақбул мешаванд, номри акам ҳастай. 2010 солай, объёми 2.5 қати вагониш бензини хулли. Газ дагин нестай, американка. Хай бо доз ман як салом шумо мегирам тамошо кунед. Касои ки мақбул мешаванд, номри акара меҳонам. Даро электропакет, абагриф дора, мультирул, автомат, печка кондиционер ҳамаш кор мекунад. Хай бо худтона мебинед, ҳолача лукам дора. Намедонам акамҷа сӯбиш. Чхонушам навам. Уман газ айдаги нест. Ози як ай тараф ҳам камераш мекунем, тамошо кунед. Сасяни хуб шай. Нақша чанд гуфти рака? Нақша. Нақша 140,000 мега бой тари муомилаам дора. Номер акара мемонам зани қатъи муомилаам мекуна. Номерош 94 56 77 77. Сасяни хуб шай. Ай бухтун мебинем бача. Алушнама. Мерседес сечка бародаро 9 сол хубинакта ҳолати хубиш объёми 2.8 қатия. Тамошо кунед касои ки мақбул мешава. Ба номри акара мемонам занг зане қатон муомилаам мекуна. Дора ҳуҷҷат тонировкашам ҳаст. Боз як салом шумо мегирам тамошо кунед. Бушкаша гири. Коробкаш автомат ай бародаро. Печка кондиционер ҳамаш кор мекуна. ҳолати хуб шай. Бензини хулли ака? Бензини хулли ай. Роз як қафо мегирам тамошо кунед. Балонош 4 таш навай. 4 та пачка вагон. 4 та балонош навай. Ай бохтона мебинин улача. Ба нақша. Нақша чанд гуфти байда? Нақша 85,000. 85,000 бой тари муомила дора. Ова дора. Муомилаам дора. Пула биёра бо арзон мешад. Арзона мешад. Номро тамиг ака. Ҳам номро табгу ака. Номером 907 907 88 88 08 08 81. 81. Хуб ман номро акара мемонам касои ки сечка дар курай ҳолати хуб шай тамошо кунед. ҳолати хуб шай бародаро. Kayıtını bekleyin. Tamam, stoplar mı diyorsun? Yok, buradayı çıkartmadan simet yok. Kaynak suyu. Mercedes Karaman бародаро хубинакта ҳолати хубиш тамошо кунед. Аяме висёр бародаро хӯш кардидан хо 98 сола объём 1.8 қати
газ бензинам дорад, газ евро 4 дорад, 4 табану нав, ҳамаша нав алдаш кард. Геоз як салонша мегирам тамошо кунен. Касоида ки маъқул мешаванд номри акам ҳаст. Чихолош ҳамаш наван. Коробкаш механикай навртош ҳамаш кор мекуна. Улаташ хубае. Ҳай ба худтон мебинем улатча. балонош ҳам навай. Хай бо худтон мебинен улатча. Элегант шай. ва нархира чанд гуфти яка? нарша 69000 мегав. То 65 тара мешава, дига арзонам намешава. Хай бо худтонам мебинен улатчам. ҳари ҳуҷҷат дора ка? Ҳуҷҷатшам мегзарем. Мезгарем, а? Ҳам номро та мегӯ яка? Номром 918 49 94 11. 918 49 94 11. Хуб ман номро якара мемонам. Касоида ки маъқул мешава, хай бо худтон бинен улатчам. Занг бзанен қайтон муомилаи хубам мекуна. Улати хубаш 4 табану на. Таи хадавои падавоиш ҳамаш соза ё? Тари кондитсионериш ҳам кор мекуна. Электропакет ҳамаи навотош гуфтум ки ҳастай. Сарсаяни хуби хуб шай.